Соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва финали бозии Кадиллак GMC 100 фоиза, миллиард фоиза аниқ мешавад. Адрес Кохи Суруш. Марҳамат, любой нафар, нафаре ки боварӣ надорад, биё. Бозу болот намо, ой, дар Кадиллак ҷонамо, дар GMC ҷонамо. Имрӯз охирон рӯзи аксияй, аксияе ки болои Кадиллак GMC 100 ҳазор сомон, болои чорта FC 50 ҳазор сомонӣ. Ҳамин кадоме ки билет гирифта наметонӣ, брат, чанд қа метонӣ, бидро комментария шапаки, ки ман як BMW GC-ра бепул шумо дар комментария подарка мекунем. Шоҳҷоиза Кадиллак GMC 100 ҳазор доллара, чортаи дига BMW FC. Ту мошини 100 ҳазор долларара ба 55 сомон бурд мекунӣ. Ту барои зиндагии худат риск мекунӣ, ту барои ояндаи худат риск мекунӣ. 2 та 07 ва 20 таи дигар телефон барои нафарое ки Кохи Суруш меоянд, бозиро ай пеш тамошо мекунанд. Ҳамун нафаре ки гуфта яки меҳровара бозиш мошенникия, именно ҳамин ту биё, ки ман як бор лицои туро ай пеш бинам ку, ки ҷои ҳамин бози мошенникия. Барои нахели бозиро гузарондан топ ситораҳои Тоҷикистону Ӯзбекистоно овардам. Анами BMW F10 як кайтида ман ай телеграмам бепул подарка мекунам. Кадом нафаре ки ҳозир медура, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш меша. Бо ҳамун қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ягона бозие ки ман шумо да совет метавам, ки ба ҳисоби честный буданаш, анами бозии худма совет метавам, ки дар шоҳидии 1000, 2000 одам мезгарад. Имрӯз соати 22:00 финали бозӣ миллиард фоиза, 100 фоиза аниқ мешавад. Адрес Кохи Суруш. Марҳамат, любой нафар, нафаре ки боварӣ надорад, биё. Имрӯз охирон рӯзи аксияй, аксияе ки болои Кадиллак GMC 100 ҳазор сомон, болои чорта FC 50 ҳазор сомонӣ, нархи билет 55 сомон, шоҳҷоиза мошине ки 100 ҳазор доллар. Ҳе, бозу болот намо, ой, дар Кадиллак ҷонамо, дар GMC ҷонамоз. Ҳамин кадоме ки билет гирифта наметонӣ, брат, чанд қа метонӣ, бидро комментария шапаки, ки ман як BMW GC-ра бепул шумо дар комментария подарка мекунам. Рақамҳои 121 21 25, ҳам WhatsApp, ҳам Душанбе, ҳам Алиф, любой чӣ дора. Брат, як бор бест, ки ту барои зиндагии худат риск мекунӣ, ту барои ояндаи худат риск мекунӣ. Шоҳҷоиза Кадиллак GMC 100 ҳазор доллара, чортаи дига BMW FC. Анами BMW F10 як кайтида ман ай телеграмам бепул подарка мекунам. Кадиллак GMC 2024 ки ай ҳамада фули фул ша. Ту мошини 100 ҳазор долларара ба 55 сомон бурд мекунӣ. Имрӯз соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва финали бозии Кадиллак GMC 100 фоиза, миллиард фоиза аниқ мешавад. Имрӯз 22:00 финали бозии чорта BMW FC аниқ мешавад. Имрӯз соати 22:00 финали бозии легендарный ягона аниқ мешавад. Э бача, мегум ку, ҳамин канали ма бидро, бибро, ту соҳиби BMW GC мешавӣ. Як дона билет бигӣ, соҳиби Кадиллак GMC мешавӣ. Як поделиться ки, соҳиби BMW F10 мешавӣ. Чӣ мегирӣ? Фақат BMW мегирӣ. Мезани, BMW мегирӣ, мезани, BMW мегирӣ. Ғайри BMW ти ягон чиз дига намегирӣ. Ҳамин легендарный мошиноро дар киҷо мебинӣ? Барое ки дар канали Легенда мебинӣ, ки бигирӣ охи ҳам як мошини соз бигӣ. Кадом нафаре ки ҳозир медура, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш меша. Бо ҳамун қабилетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Э бача, ҳозир ҷиян тарое ки телефона қабул кунад, бо ҳам қабилети дар дури барабан биё. Рӯзи финал билетота дар дастат метам, хида дар дури барабан парто. Любой нафар да ман честный бидани бозӣ да ҷавоб мегум. Любой нафар да биёем, билетотона дар дастон метам, худтон дар дури барабан партоен. Кадоме ки боварӣ надора, браҷон, анира бозӣ мегӯянд, ки гарени ибад бозия, ки шоҳҷоиза Кадиллак GMC 100 ҳазор долларай. Шоҳҷоиза мошини арзандай, шоҳҷоиза мошини ягонай. Ягона бозие ки ман шумо да совет метавам, ки ба ҳисоби честный буданаш, анами бозии худма совет метавам, ки дар шоҳидии 1000, 2000 одам мезгарад. Любой тадбиё дар шоҳидии бозӣ иштирок кун, любой нафар, фарқият надорад. Э бача, 1000, 2000 одам метавона омада, ҳамин ту наметонӣ. 2 та 07 ва 20 таи дигар телефон барои нафарое ки Кохи Суруш меоянд, бозиро ай пеш тамошо мекунанд. Ҳамун нафаре ки гуфта яки меҳровара бозиш мошенникия, именно ҳамин ту биё, ки ман як бор лицои туро ай пеш бинам ку, ки ҷои ҳамин бозӣ мошенникия. Нафаре ки мега, ки бача, бозӣ дурӯғай, бозӣ дурӯғай ку, ӯ одам уже айма давно билет дора, ӯ одам уже давно мара бовар карда, барое ки ҳар як мошиное ки ман додагим, ягон кас додагӣ нест. Э бача, ба 55 сомон нао мардум ай бозии пешинаи ман соҳиби Кадиллак Эскалейд шид, ба 55 сомон соҳиби X7 шид, ба 55 сомон соҳиби хонаву GMC шид. Фаҳмидӣ? Нафаре мега дурӯғай, дурӯғай, уже айма билет дораву ту просто гапи ҳамонро гӯш карда шитаӣ.